хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон ба мақолаи Азия Плюс дар бораи боло рафтани нархи таксиҳои фармоишӣ вокуниши расмӣ кард, ки дар он гуфта мешавад, нархҳои нав бо ин ниҳод мувофиқа нашудааст. Ин ниҳод бо ирсоли мактуби расмӣ менависад, ки то ба ҳол ба хадамот дархост дар хусуси баланд бардоштани нархи роҳгирои таксиҳо аз ҷониби ширкатҳои мусофиркашонӣ ва душанбе хадамот нақлиётрасон ворид нагардидааст ва болоравии нархи он аз ҷониби хадамоти зидди инҳисорӣ ба мувофиқа расонида нашудааст. Иловатан аз ин ниҳод гуфтанд, ки ширкатҳои хизматрасонии таксӣ роҳгироро ғайриқонунӣ аз пеши худ баланд карданд ва онҳо масъулинро барои баррасии масъала даъват карданд. Мо имрӯз 1 сентябр ба ҳамаи ширкатҳои хизматрасонии таксӣ мактуби расмӣ ирсол намудем ва аз онҳо даъват кардем, ки барои баррасии масъала ба хадамот ҳозир шаванд. Мо доир ба ин масъала чораандешӣ мекунем. Аз натиҷааш фардо маълумоти иловагӣ ба ВАО пешниҳод мекунем, гуфтанд аз хадамоти зидди инҳисорӣ. ҳоло маълум нест, ки пагоҳ хадамот ва ширкатҳои хизматрасонии таксӣ ба чӣ мувофиқа мерасанд, вале чанд рӯз аст, ки сокинони Душанбе аз баландшавии роҳгирои таксиҳои фармоишӣ шикоят мекунанд. Онҳо мегӯянд, ки арзиши 1 километр то 3 сомонӣ боло рафта, ба 10 сомонии пешин мусофирон ба ҷои 3 километр акнун 2 километр мераванд. Ёдовар мешавем, ки дирӯз 31 август аз маркази матбуотии хадамоти зидди инҳисорӣ ва Азия Плюс хабар дода буданд, ки роҳгирои таксиҳои фармоишӣ дар Душанбе, Рахш таксӣ, Олуча таксӣ, Як таксӣ ва ғайра расман қимат шудааст.